Ассалому алайкум. Ман Хаджибаева Зарина. Имрӯз фаҳм мекунем чӣ гуна подтвердид кардани приложении онлайн-магазини худ. Медароем ба фибрик 30 ва ҳангоми дар инҷо фамилияи номи шумо баромаданаш, дар профил вақте ки медароед, фамилияи номи шумо мебарояд. Баъд барои муайян кардани точка доставки ва подтвердид кардани номери телефони худ пахш мекунем виберите точка доставки. Ҳангоми пахш кардан ба шумо мебарояд. Вам необходимо подтвердить номер телефона, чтобы продолжить оформление заказа. Подтвердить. Баъд ҳангоми регистрация шудан ба шумо ключ равона карда мешавад ва ҳамон ключро бояд ки шумо дар инҷо вводить кунед. Масалан, ман скопировать кардагӣ подтвердить. ҳангоми подтвердид карда мана номер телефона подтвержден мебарояд. Баъд пахш мекунед виберите точка доставки. Дар инҷо ду нуқта, яъне самовивоз ва курьер. Бояд ки шумо самовивозро зер кунед. Продолжить. Выбрать на карте, выбрать из списка. Пахш мекунед из списка. Баъд муайян мекунед шаҳри худро ва кишвари худро. Таҷикистан данный момент ва шаҳри худ ин Худжанд. Ҳангоми пахш кардан ҳамаи он офисҳое ки дар Худжанд аст, мана ҳамааш мебарояд. Нигоҳ мекунед, ҳар якташро шумо мебинед. Барои муайян кардан масалан зер мекунед. Шумо аз инҷо дида метавонед ки масалан пункт видиши Расулов дар шаҳри Худжанд, город Худжанд. Ин пункт видиши дар напротив стадион Спартак ва графики кори онҳо мана нишон дода шудааст аз душанбе то якшанбе рӯзи кория ва контакти номери телефони ҳамон шахс, яъне ҳамон офисе ки дар стадион Спартак ҷойгир аст, нишон дода шудааст. Агар ба шумо ҳамаш маъқул бошад, шумо метавонед точка по умолчанию зер кунед. Агар не, агар шумо ин дафъаш дигар точкаро муайян кардани бошед, инро зер намекунед. Баъд пахш мекунед вибрать. ҳангоми пахш кардан дар инҷо ман чӣ хел ки дидосед, инҷава шумо ва алга пункт видиши ҳамон онче ки шумо вибр кардед мебарояд. Ҳамин тавр шумо метавонед офис ва номери телефони худро подтвердид кунед. Хайр, хуш бошед.